айёре мебинад. Дар вазни 60 килограмм, татами рақами 2, Назаров Муҳаммад аз толори вазиши Сомон кунҷи сурх шлеми сурх ва Ҷобиров Муҳаммад аз толори вазиши Саидо кунҷи кабуд шлеми кабуд. Такрор мекунам. Ва татами рақами 2 даъват карда мешавад дар вазни 60 килограмм. Вазишгарон Назаров Муҳаммад аз толори вазиши Сомон кунҷи сурх шлеми сурх ва Ҷобиров Муҳаммад аз толори вазиши Саидо кунҷи кабуд шлеми кабуд. ҳар ду нафаро либосотон напӯшед ва татами рақами 2 ҳозир шавед. Як хол кабуд. Баъд аз ин ковозҳои тайёри бинанд Исоев Фатиҳатулло Даврончик, Раҳмонов Содиқҷон Фархор. Ду хол сурх. Як хол сурх. Стоп! Татами рақами 2. Бисту панҷ сония. Дар татами рақами 2 Ҳафту панҷ. варзишгари кунҷи сурх Искандарзода Юқуб ғолиби муҳориба дониста шуд. Искандарзода Юқуб Ду хол сурх. муҳорибаи финалӣ баромад.